این ролик با یوری ادین اکس بی ساخته شد. در وقتی رجیستر در جای پروموکد سعیدوف نویسید 5000 روبل به شما بونوس میده. برای این بونوس رو گرفتن پورا رجیستر رو گذارین در شاتون پل پارتوین. اتوماتیکی بونوس به شما میگذارد. سیلکش در اپشن ویدیو. السلام علیکم دوستان گرامی، خوش آمدید به کانال دوشنبه شو. من هستم با شما بابا جان سعیدوف. ماشینی های فروشی خطونه در نمره در روی اکران واتساپ یا وایبرش روان کنید. کورس امروزه برادر 1000 روبل روسی 146 تومان تاجیکی می باشد. در ویدیو امروزه 16 ماشین فروشی بهترین ماشین های برادر تا آخرش تماشا کنین. لایک فراموش نکنین. شخصانی که خواهش گذشتن سرحد قزاقستان را دارند، من به شما توصیه میدم که شرکت این برادرمون اسمت الله مدت دراز است که در خدمت مهاجران می باشد. ماشیناشون با کامفورت بلند دارای وای فای به پول مبادا در حجت های شما یگان مشکلی پیدا شود، این برادرها خودشون حل میکند. نمره در روی اکران و در اپشن ویدیو. مرحمت زنگ زنید و از نام کانال دوشنبه شو گپ زنید و اسکیت کم دارد. با شما راه سفید خواهانم برادران. یکم ماشین فروشی تویوتا کرولا. بسیار برادرها خواستن که همین تویوتا کرولا بسیارتر برنوار گیریم. این برادرها مرحمت. تویوتا کرولا یک سالی برآوریش 2007، ابیو موتور 1.8 коробка передачаш автомат، сӯзишвориш бензини холӣ، ҳуҷҷатош танировкаш 1 сола муҳлат дорад, кондитсионериш 100% кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нав айвагон хамондагиянаш документиш кардагиян бародаро. нархш бошад 78000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 534000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. бародаро дастгирии моро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои худтона нависед. дуюм мошини фурӯшӣ ваз 21099 соли бароришаш 2000, абиё мотор 1.6 коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош то моҳи январа муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархш бошад 7000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 48000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. номерои имо шояд рӯй кардагиай бародарои марҳамат. сеюм мошини фурӯшӣ дайву ласети. соли бароришаш 2011, абиё мотор 1.8 коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри москва, метро коптева. нархш бошад 230000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 33500 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla D. соли бароришаш 2012, абиё мотор 1.8 коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин вагонай, пробегаш 73000. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 98800 сомони тоҷикӣ мешавад. бо рубли ҳозира гардонем 676700 рубли русӣ мешавад. ҷой сумгириш бидай бародаро, дига арзон намешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед.
панҷум мошини фурӯшӣ Mercedes Sechka. Соли барори 6995, объем мотор D, коробка передачаш автомат, дизелния, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Истаравшан. нархш бошад 28000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 191700 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. шашум мошини фурӯшӣ Opel Astra-G Caravan. соли барори 6998, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод. нархш бошад 36000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 246000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. ҳафтум мошини фурӯшӣ Opel Sedan. бисёр бародаро Opel Sedan-ро хостанд. ина бародаро марҳамат. соли барори 6998, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кулоб. нархш бошад 30000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 205000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback. соли барори 6993, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ, ҳуҷҷатош танировкаш 5 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳарчанде ки солшам ки набоша бародаро, состояниш соз метавад. дар ҳолати хуби техникӣ мошин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 19000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 130000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. нуҳум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla 1. соли барори 2003, объем мотор 1.3, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 48000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 328700 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. даҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 210N. соли барори 2000D, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, моторш инжекторай, сӯзишвориш бензинай, ҳуҷҷатош то моҳи ноябр муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархш бошад 14000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 95800 рубли русӣ мешавад.
باز سودا می شود تلفن ها برای معلومات بیشتر در روی اکران شما. مرحمت زنگ زنید و معلومات بیشتر را دسترس کنید. یازده ماشین فروشی اوپل استراجی کاروان سالی برآوریش 1998 ابیو موتور 1.6 коробка передач механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош нав кардагӣ ҳама ҷош 100% мошина. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи бобоҷон ғафуров. нархш бошад 33000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 226000 рубли русӣ мешавад. боз савдо мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат занг занед. дувоздаҳум мошини фурӯшӣ лада приора молодёжный мошин соли бароришаш 2008 абио мотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. страховка кардагиаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар калужовский област город балабанова. нархш бошад 185000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 27000 сомони тоҷикӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. бародаро як кам тарак видеошам дар охири ҳамин видеоролик мемонум. марҳамат тамошо кунед, фикротона дар комментария навистед. 13 мошини фурӯшӣ Chevrolet Optra соли бароришаш 2004 абио мотор 1.8 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош 3 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар. нархш бошад 37000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 253000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чордаҳум мошини фурӯшӣ Opel хечибек соли бароришаш 1997 абио мотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ яксола ҳуҷҷат дорад. кондитсионер 100% кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 28000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 191700 рубли русӣ мешавад. ҷои сумгириш бидай бародаро. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. понздаҳум мошини фурӯшӣ Opel Caravan дар кузови универсални простой соли бароришаш 1996 абио мотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ яксола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. нархш бошад 25000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 171000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. 16 мошини фурӯшӣ Daewoo Tico соли бароришаш 1997 абио мотор 1.1 коробка передачаш автомат сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош то моҳи декабра муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Мирзо Турсунзода. нархш бошад 14000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 96000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо.
марҳамат занг занед. хайр, худованд нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад бародаро. то видеои оянда ҳозир мошини приёрара мемонам, ҳатман тамошо кунед.